Хуб, дуруду салому эҳтиромот бародаро, ҳамватано, дӯсто. Умедворам, ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам гӯем бошед. Хуб ки бошад, дӯстои азизам, имрӯза баъзан таҳлилҳо ва вазъияти бигӯем ки дар ҳамон Россия шидагӣ ҳолат, ҳамон вазъията каме гӯем ки ҳамроҳи шумо таҳлил мекунем. Агар ки шумо тайёр бошед ва гӯши шинавидан дошта бошед, чашми дидан дошта бошед, агар мо ҳамин масъаларо каме бигем ки таҳлил мекунем, не ки як чанд дақиқа ман бигем аз шумо дуртар мешавам. Барои чӣ? Барои он ки заправка мекунам. Чанд лаҳза, бисёр не, шояд як чанд секунд шояд аз шумо, яъне ки наворам хел беста, шояд чанд секунд ва ма берунтар шавам. Баъд аз ӯ шурӯъ мекунем таҳлилҳои вазъияте ки дар Россия шид ва дар инҷа тоҷикҳоро гунаҳгор бировардан. Ва то ҳол дора ҳукумати Тоҷикистон бигем ягон реаксия ё оно кӣ буданд, чӣ буданд ва дар бораи онҳо ягон маълумот Тоҷикистон пешниҳод накардааст. Танҳо қурбонӣ шидан бигем ки ҷавонои тоҷик. Ва мо аз ҳукумат ягон баёнияи расмӣ дорем нагирифтем. Ягон баёнияи расмӣ аз ҳукумат мо нагирифтем. Ман ҳамира як чанд масъалаша, чанд тарафша таҳлил кардани ҳастам, аммо видеоро намекишам. Ман каме дертар фаҳмидам баъди гирён кардан, ки бинам ки бензин бигем ки поён рафтааст. Дигар ака маҷбурам ки видеоро накишам. Агар бикишам, айсар бидурам, агарам ин видеоро удалить кунаму баъд аз сар дохил шам. Ё ки шумо ҳам чанд лаҳзае ки бигем як минут, 2 минут вақтона мегира, як минут, 2 минут бигем ки маҷбурем ки бестем да, тоқат кунем дар ин вазъият, дар ин масъала тоқат кунем. Ва манам дигар ака ҳамун номади кор бигем ҳам хеле шида монд. Хулас, шумо диден ҳамун наворҳоро, диден аз як лав бигем ки чӣ воқеа буд, чӣ шид, дар зал чӣ хел буд, либосҳои инсонҳое ки дар зал парон мепаронданд, чӣ либосҳо доштанд ва дар ҳолате ки боздошт шидагӣ инсонҳоро либосҳоша диден. Яъне ки хоб ана брижаи танаша диден, брижаи домашний қатияй. Уҷа ӯ одаме ки бигем теракт даромадагӣ буд, брижаи домашний надошт дар танаш, либоси ҳарбӣ дошт, яъне ки либосҳои зард доштанд, ҳарбӣ, коричневый, хеле бигем ки либосҳо доштанд, ҳарбӣ ҳам набоша, коричневый, ҳамо ҳарбӣ монанд буд. Ва сабабе ки чӣ ба ёра именно дар сарҳади Украина боздошт карданд, дар ҳолати худи шумо 3,5 миллион, 4 миллион дар Россия мегарден, медонӣ, ҳар як қадам милиса иси мегарди, гражданин, ваши документ, иси мегарди, гражданин, ваши документ. Аз тамоми буромадгоҳи Россияе ки мебурои, яъне ҳамаи ҷо пост дорад. Ягон ҷо буромадани Москва бепост намебурои, ҳамаи ҷо пост дорад, ман мекунад. Тем более дар Россияи хел ҳолат шидан баъд дар Москва, албатта ки тамоми постҳои гирди Москва, тамоми буромадгоҳҳо усиленно маҳкам мешавад, хеле як бигӯем ки шадидан маҳкам мешавад. Хулас, дар ҳамин масъалаҳо бигӯем ки қатъи шумо як чахчах карданием, не ки ба иҷозати шумо як лаҳза местинам, мо хеле як Чиртикак бензин бирезам бигирам, барое ки лозим аст. Хуб, дӯстои азизам, омадам. Қадаре нарехтам, я чиртикага я 20 литрак дар корай. Хулас, ҳаракат мекунем ва ҳамроҳи шумо чахчах карда, чахчах карда мерем. Чаро дар аз дохили зал ҳамон ҳолате ки теракт шид, бигем ки миллион камера ҳаст уҷада, ки тоза рӯи ҳама одама метавонад ки бигира нишон бита. Бе ягон мушкилӣ наздиктарин ҳолат бигем ки бигира нишон бития. Чаро ин чиз мо надидем, мушоҳида накардем, яъне ин чиза нишон надодам, барои он ки маълум мешавад. Ва телосложени ӯое ки доштан теракт мекардан, дар дурун парон парон мекардан, мепарондан. Ва телосложение, яъне ки ҳам ҷасади ҷинси инора бигири, агар ҷасадшона барбабар кунӣ, инои қараги қара кан, о буз бала буз бала будан, ин дигар одамо будан. Ва сабаби дигаре ки ӯ автомат қати якум этажа парондан, крыша аз куҷо дар гирифт? Крышаи ӯ здани крыша аз куҷо дар гирифт? Ӯ ҳамагӣ автомат доштанд, на гранат доштан, на ягон чизе ки бигем ки мекафондагӣ доштан. Единственный чизе доштан, автомат доштан. Ва боло крыша аз куҷо дар гирифт? Савол. Кадоме метавонад дар ҳамин саволо ҷавоб бита? Ино тарафи боло нарафтанд, ҳатто ки дам балкон будагиё дар нигоҳ накарданд. Ама якум этажам будагия чанд одама паронданд. Фарз кардем, фарз кардем, кардан мегем фарз. Крыша аз куҷо дар гирифт? Крышара ки дар дод? Саволо да ягон одам ҷавоб дода метавонад? Барои чи именно дар границаи Россия ино боздошт шиданд, наздик ба Россия? Сабаб ки мехостанд ин теракта ба гардани бигем Украина, Украинада. Сабаб ки ҳамон Украинада бор кунанд ира бигем. Хулас, ин ҷавоно бисёр бераҳмона задан, гӯшошона бридан гирифтан, ана бигем бисёр як ҳолатҳое бигем нохуб бо рафторҳо кардан. Албатта ки тари рафторда бигем ки агар ман бошам, мегуфтам ами лел намакиштагим, лел намакишта мегуфтам, яъне ки ба кала мегирифтам, реально мегуфтам ки лел намакиштагим. Тари гӯшта мебуранд, дандонота мезананд, мешкананд, мекашанд дандонота, ай даҳанат мебуроранд, мегиранд шикаста. Дар уҷа дигар мо любой чира ба кала мегирӣ, ягон грамм ҷои пинҳонӣ надорад ки бигӯӣ ки не, ман ира накардамо, мара адвокат биёрем. Ва дар ҳолате ки Тоҷикистон то имрӯз ин адвокат бигем ин ҳолата присутствие, яъне ки таъмин карда натонист то ҳола, Ки Тоҷикистон шаҳрванди худша ҳимоя карда натавонист, ки дар паспорти тоҷикӣ навиштагӣ аст, ки дар пушти шаҳрванди Тоҷикистон ё намедонам тоҷик берун аз дуруни Тоҷикистон ҳимоя қарор дорад, фарқ надорад. Як ва ин чизҳо албатта ки дар таҷрибаи инсоният бигем ки шидагӣ чизҳо аст, ин чиза пинҳон карда наметонем. Агар ки шумо ёд дошта бошед, шумо ёд дошта бошед, вақте дар Қазоқистон ҳамин воқеа шид, вақте дар Қазоқистон як переворот шид, одамҳоро қапидан, дар болои сараш туҳмат задан, ҳатто ки як артисти Қирғизистонам қапидан, пианиста, ӯрам задан, ӯам маҷбур шид ки дар камера бибироя, буга ки барои ман 400 доллари ай 300 доллари пул додан, ман дар Қирғизистон бекор будам, омадам. Яъне ки ин гапҳоро бофтанду сохтану ба ӯ гуфтанд, то ки ӯ ҳамун теракта ба кала бигира, яъне перевороти Қирғизистона, Қазоқистона ба кала бигира. Ин чиза шоҳидаш худи шумо ҳам ҳастен. Ин дигар ҷое бигем ки пинҳонӣ ва ҷои чашмбандӣ надорад, ки мисол шумо шоҳидаш ҳастен. Ин чиза ин таҷриба ҳаст. Вақте ки уҷа мезананд, дигар уҷа ҳамун любой гапа меган, ӯро ба кала мегирӣ, мегӯӣ, такрор мекунӣ, бе ягон мушкилӣ, бе ягон мушкилӣ такрор мекунӣ. Агар дида бошен ин наврҳоро, шумо шоҳидаш ҳастен, ки яъне чӣ хел Россия метавонад ки ба туҳмату буҳтону ба задану ба куфтану сари шумо бигем ки бор кунад. Ва Қазоқистон ҳам ҳамин корро кард, ки як пианисти Қирғизистона аз кӯча қапида бурда задан, бугӯ ки тура пул дода буданд, ту дар переворот иштирок мекардӣ, тура аз берун пул додан, пул предлагать кардан телеграм қатӣ, хулас ҳамин хел корро кардан. Дигар ҳамин бигем ки намин чизҳо. Ва дар ҳолати пурсиш ҳам мо ҷое надидем, ки ӯ гуфта бошанд, ки мо кадомеро киштем. Яъне ки уҷа гуфтагӣ ҳаст, албатта инора ҳамин хел гуфтагӣ ҳастанд, ки ҳамин хел корро мекунем. Ин ФСБи Россия ба ҳамун ҷелаки домлогӣ даромада, ба салла калаи домлогӣ даромада, инора аз мусалмонишон истифода бурда, слабигишон инора истифода бурдагӣ аст. Ҳоле ҳам хеле фейк қатӣ медроянд, дар ҳамаи ҷо ҳамун ислом таблиғ мекунанд, на номуш ҳаст, на насабаш, дар ҳам фейсбукҳо ҳам ҳастанд. Ҳамун фарзандои Абубакр Албағдодӣ, насли Абубакр Албағдодӣ дар ҳам фейсбукҳои тоҷикӣ ҳам бисёр ҳастанд. Суратҳои қаҳрамонора монда, таҳлил одамора бигем ки ҳар гап ҳар гап меган, мусулмону кофиру муртаду ҳамтари гапҳо менависанд, мегарданд. Суратҳои намедонам Аҳмадшо Масуда мемонанд, хулас суратҳои қаҳрамонора мемонанд. Ҳамин бигем ки коршон нами чеҳрашона нишон наметаҳанд, овозшона намеброранд, фақат менависанд, фақат менависанд, халос. Инора ман фарзандои Абубакр Албағдодӣ мегӯм, насли Абубакр Албағдодӣ, ино ҳамо ҳастанд. Хоб, ина яктаи дигаш ба фикрам ҳамин ҷа ҳаст, фарзанди Абубакр Албағдодӣ, бира бачам да маршировка брат худа Наврӯз шида истодааст, бира Наврӯз да Наврӯз бигзару. Хулас бигем ки инам хеле фарзандҳои Абубакр Албағдодиҳо, ки ино ҳукуматда кор мекунанд, албатта ино КГБда кор мекунанд, ино инам хеле ба чеҳраҳои пинҳон мебироянд, суратҳои дигар касоро монда фарзандҳоро қурбонӣ мекунанд. Ва дар ҷое дар ҳамун гуфтаҳошон нагуфт, ки мо дуромадем, парондем. Аввалин чиз. Дуюмин чиз, мо аз Тоҷикистон талаб мекунем, ки Тоҷикистон аз ҳуҷҷати инора берун кунад. Ино кадомиш хизмат кардагӣ буд, кадомиш хизмат кардагӣ набуд. Ман боварӣ дорам, ки ҳар чоршам хизмат кардагӣ не, аз хизмати Тоҷикистон гирехтагӣ рафтагӣ дар Россия бигем, ино автомат парондам наметавонанд. Ва он суханҳое ки гуфта истоданд инҳо, ки дар як моҳ моро гап задему, як моҳ гап задему, баъд договориться кардему, баъд короче дар вербовкаи фарзандои Абубакр Албағдодӣ ғалтидагӣ ҳаст, инора намедонам кадом чиҳо қати ғалтондагӣ ҳастанд. Хулас ин фарзандҳо, фарзандҳои тоҷик, инора бурдан бигем ки ба теракт туғрӣ кардан. Аммо ман фикр накунам, ки ино дар ҷои теракт бидан. Ино ҳар чӣ бидан набидан, дар ҳама област бидан. Ино дар ҳама област бидан. Ва ино гуфтанд, ки сотрудничать мекунем, шумо иҷара мезанед, иш иҷара мезана, иш иҷара мезана. Вақти теракт шиданда иёра турундагиам бигрез гуфта. Аввалин чиз. Ино грехтагия, ино грехтагӣ ҳама областда будагиян, ё ҳама области Ризан берун биромадагӣ нест, ё Москва омадагӣ нестанд. Аввалин. Дуюмин чизе ки дар Москва, дар Москва бовар ки кадомит гаштагиен медонӣ, на? Як куҷора гаштагиен медонӣ. Ва тамоми ҷош пост дора, тамоми ҷош полиция дора, тамоми ҷо, тем более вақти хеле экстренный случай мешава, ним соат ягон инсон намеояд. Ним соат, ним соат ҳеҷ ка нест. Ё мезананд, меброянд, мошинда свор мешаванд, ба ҳазур мегрезанд, Россия Москвара меброянд, мераванд ба ҳамун Ринош, як Ринои шалақақатӣ. Ин ҳамаш бигем бофта буд, сохта буд, тӯҳмат буд ва ягон акс наворе ки аз ҷои ҳамун теракт аст наздик нишон надоданд. Ва чизи дигара хуб аҳамият битед, заррани одамои медонистагӣ ӯра камера кадестанд, яъне одамои намедонистагӣ дар паника задагӣ, ҳеҷ кара дар ёдаш нест ки ӯ поён да одаморо парондестай, тай боло камера кунӣ бишинӣ, ранги кино съёмка кадестагӣ баре. Яъне ин камераҳо аз одамони шидан ки уно заррани подготовленный, ранги ҳам пустини ай Данғара да Эмомалӣ Раҳмон туристора кишту, баъд аз ӯ камера кардану баъд гирифтан чор гулака дар калаш задан, киштан, касе да нишон надодан, тирма кардан, тирма киштан, хулас ҳам ҷинояти хичуна пинҳон кардан. Ин ҳолатам ана ҳамин тарз омодашидагӣ буд ва камераҳош чӣ дар берун, чӣ дар дурун ҳама тайёр истодагӣ буданд ки то куҷо чӣ ҳолатҳо мешавад. Яъне ин чизоро як инсони солим бояд биомӯза, нигоҳ кунад ки то куҷо ин чиз ҳақиқат дорад, то куҷо ҳамин чиз метавонад ки ҳақиқат дошта бошад ва то куҷо метавонад ки ин чиз ҳақиқат надошта бошад. Агар ҳамаи символи ҳамун знакҳои ҳамун методҳое ки ҳаст агар бигирему аз як лав тамошо кунем, биброем тамоми наворҳоро, ман 100% гарантия метам ки намиё дар ҳамун ҷо набуданд. Барои он ки ино ҳолата гуфта натониста истоданд ки чӣ ҳолат буд. Ҳаракатист ҳамун Россия ФСБшам ҳаракатшам ки то ки аз ино як сухан бигира ки моро Украина раҳнамоӣ кард, аммо ин сухана айдаҳанашон набромад, яъне задержанида айдаҳаншон набромад. Дар ҳолати мо бигирем, бигем агар мошин ки мисол мегам мошина, ӯ ҷавон гуфта истодааст ки ман 4 моҳ бекор будам, нам бародара гуфтам мошин, гуфт ки мо мехарем, ёрдамат мекунем, ту бира кор ки, баъд хай чӣ ки пула бите. Ӯ мошини Рино стоимосташ ҳамун Россия бибинен, ҳамун намедонам 30 ҳазор, 25 ҳазор, ӯ қадар қимат нест, 25-30 ҳазор рубла, ҳами шояд аю ҳам арзон боша. Ҳамун сол ҳамун состояние Риноро дар Москва Россия бинен, шояд ҳамун 200-300 доллар, ҳамун 25 ҳазор 30 ҳазор рубла, ҳамун шояд 10 ҳазор 15 ҳазор рубла ӯ мошино ҳамун Россия дамо. Яъне ки кадом ҷавоне, кадом инсоне ҳамун 10 ҳазорда мехостааст ки мошинша фурӯша, ӯра дар 10 ҳазор ҳеҷ ка гирифтагӣ нест. Ва бигем ин бародара гуфтааст ки намира 10 ҳазорда метумад, баъд кор ки пула мада бите, как безналичи мошина дари додагӣ аст. Яъне ки дар уҷа факт нест ки пул додагӣ аст, ки нест, ягон аснод нест дар уҷа. На мисол гирем, ман мошинма кадоме бигира, намеоз дар Полша боша, ман метам мисол пулша ба тарак бита, ҳеҷ гап надорам, ман метам барое ки мефурӯшам. Ҳам хел солатҳо мешавад. Вай хеле мошинмам додмам, хеле як одам дам додам, мисол гирем, гуфт ки ман рафтем, ман кор кунам, пул та метам, гуфтам гап нест. Ситроен доштам, додамш, бирафт, ман гуфтам ман бира кор ки, баъд пулша биёр бите, там даромад ки дар зиндагӣ дами ягон сум. Хуб рафт. Вай хеле безналичи ман мегирам мошин, аз ягон шинос бошам мегӯм ки биё бите мошинта, ман мисол гирем кор кунам, баъд даромад кунам, хай баъд меёрам пул та метам, оз пул надорам хариданда, биё бирам ягон кор кунам, мошин табте ягон такси бизанам, ягон кор кунам. Ва ӯ мошини Рино ба арзиши такси набуд, ба арзише ки ӯ доставка кор мекард, ӯ ба нияти доставка кор кардан гирифтагӣ аст, ягон аснод, ягон далел надорад. Хулас иҷа то куҷо мутни рафтагӣ аст, то куҷо чӣ ҳақиқат дорад, Вале ясно ва азбаски мо аз Тоҷикистон дар ҳол барои як шаҳрванд дар як вазъият задан мо надоштем, ки аз Тоҷикистон бигем, ки ҳукумати мо, мисол гирем, сразу равон куна адвокат ва дигар дигар. Вақти тоҷика мезананд, дандонш ай даҳанаш беамбир мекашанд, мегиранд, дандонош мереза, гӯшша мебиранд дар пеш камера. Тоҷикистон як ҳукумат, давлат, Тоҷикистон бо пеш, шумо ҷавоно ояндаи миллате, шумо ҷавоно, ки ҷавона гӯшша мебиранд, дандонша мерезанд, биниёша пачақ мекунанд, ягон қиқиртаки биниш намемона, мешкананаш, бо съёмкаш мекунад. Ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон то имрӯз як нота дода ё ки намедонам як ду адвокат равон карда наметавонад, ки брен, э бача, брен, и мардака киштан уҷа кияи бигирен, ҳуҷҷатша бардорен. Дар Тоҷикистон и хизмат кардагиай, дар кадом час хизмат кардагиай? Оё и метонист яроқа истифода бурда? Не. Чаро либосҳо фарқ кардестай? Либосҳои задержани либоси домашний брижа қати қапидагӣ ҳастанд, ӯ диверсантое ки дуромадагианд, полный экипировка қати дуромадагианд, полный форма доранд. Як дуюм савол битем, биброед ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, охи ёку даям якум этаж парон парон кардан, крышае ки ҷо дар гирифт, крышара ки дар дод? Сеюм, ним соат дар уҷа ҳамин ҳолат шид. Иё ягонташ тактика надоранд, ино ӯ ҳолата намедонанд, ки ман як бор дар як торговый центри Москва дуромадам, саҳарӣ дуромадам, биромадам, шав шида, гум кардам раҳа, ис медавам, ус медавам, э худо, куҷо бирам, э худо, куҷо бирам? Ҳамон қадар бигем, ки ҳамон чиш калон аст масофаш. Саҳар дуромадам, биромадам, шав шидааст, раҳ гум задам. Яъне аз куҷо гирифтен ин чиза, ки ҳамин одам то ҳамин дараҷара, бигем, ки ҳамон подготовленный инсон аст, ки ва ино дар ҳамон масъала, бигем, ки аниқ медонанд, бояд ки инамиҷа чӣ кор кунанд, куҷо бираванд, куҷо бидроянд, чӣ хел бизананд, чӣ хел биброянд. Ягон тактика доштан ино? Не, тактика надоштаги инсон ӯ намуд ӯ территория даромада, паронда, залора даромада, бо гашта биромада, дар мошин шишта ин чиза наметавонад. Яъне ки ин чиз нереально аст, ин чиз подготовленный чиз аст. Яъне ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, чӣ барои намекунен адвокатотона, чӣ барои намекунен ҳуқуқи як тоҷика дифоъ кунӣ, чӣ барои намекунен? Ман 100-та мисолтон меорам, ки ягонтай ҳаму ба наму дурун будагӣ туғрӣ намегирад, совпадать накардестай. Барое ки шумоям тоҷикоро во время задержани худтон ҷавонои тоҷика фанд карда бурда, ай пишти камера як фарзанди Абубакр Албағдодӣ байъат карди, бечораҳо чиликошона бардоштан истоданд, гирифтем, бурден, гудакора паронден, без суд, без следства тӯҳмат карден, ки ё террорист буданд. Ина имрӯзу коре ки шумо карден, ина имрӯз дар сари халқи тоҷик дар любой ҷо задержанишам гӯшбириву дандоншиканиву, бигем, ва ғайра чизоли аснод надоранд, аснод. Ё ки шумо курени навороро намебинед, Ҷумҳурии Тоҷикистон? Ва яке и чиз сабаб чаро тоҷик шид гуфтагӣ савол дам, ҷавоб ҳаст. Агар кадомед бигем, ки чаро тоҷикора и кора карда, биген, агар ман дар ин саволтон ҷавоб метавам, чаро тоҷикора карда. Мехоҳем бифаҳмем чаро кардан? Агар хоҳем фаҳмидан, хуб бишинен, ба диққат гӯш кунед, ҳамин 1633 нафар гӯш кунед. Барои он ин кора кардан, ки дар ҷанг дигар намонд одам, бояд солдат баранд, аз стройкора шуморо қапида баранд, дар уҷо сар садоҳо зиёд шид. Ин кора кардан под прикрытие антитерроризм, ки тоҷико дар ин чиз даст доранд, шуморо облава мекунанд, шуморо ҳамата облава мекунанд, мебаранд спецслужбаҳо, уҷанам хеле зада зада дар коғазҳо имзо мемонандтон, мепӯшонанд либоса, мебаранд, автомата ду тирёд метаҳанд паронданӣ ку период дар ҷанг метиқатон. Ин ба хотири он тоҷик буд, ки Тоҷикҳо шуморо сир карданд, дигар коротонро вазмин карданд, зиндагитонро танг карданд, ҳамаи корро карданд. Шумо нарафтен ҷанг, баъзеҳотон рафт, баъзеҳотон истоден. Хулас, ҳамин хел аст. Ана ака шуморо облава мекунад под предлогом, гуфти ҳамун русҳо худшон, под предлогом операция антитерроризм. Тоҷики ай любой ҷо гӯспан ворӣ бор мекунанд, мебаранд дар спецприёмникҳо, спецчиёда меқапанд шуморо любой ҷода. Ана уҷа мурдани мезанатон, то ки шумо дар ҷанг имзо кунед барои рафтани ҷанг. Агар и хел шуморо аз стройка мебурду, шуморо маҷбур мекард дар ҷанг, дигар дунёда сари садо мешид, дунёда сари садо мешид, ки тоҷикоро ҷанг бурдестанд, дигар дигар тоҷикоро маҷбур кардестанд дар уҷа бурда. Вақти уҷа мебаранд под предлогом, гуфти ҳам гапо, операция антитерроризм, шуморо ки мебаранд дар уҷа мурдани мекитанд, мегӯяд ки мо антитеррористҳоро қапидестем, мо иҷа террорист барои террористҳо шида истодааст ин мероприятии мо, мегӯяд. Ва шуморо мезана, мезана дар уҷа, қоилтон мекунад, ки то ки шумо бигем ки ҷанг биред. Халос, ин танҳо ин сохтаи худи ҳамун ФСБ Россия буд. Путин, агар ёд дошта бошен, аввалин сол омад сари қудрат, тамоми доморо мекафонд, хонаҳоро мекафонд, торговый центрҳоро мекафонд, ба номе ки чеченсо карданд, чеченсо кафондестанд, ана чеченсои кора мекунанд, террористои чеченсо гуфта, доимо чеченсо мегуфт. Ҳоз дигар чеченсо гуфта наметавонад, сабабаш ки ҳамун бигем як чиш асли ҳамун системаи Россияро Путина қапида истодагӣ и ҳамун армияи Қодиров аст. Яъне армияи Қодиров ин воқеъ Путина, ҳамун Москваро, Россияро қапида истодагӣ ҳамин аст. Ҳамин 33 бисту чанд сол шид, ки Путин президентай, благодаря ин ҳамин армияи Қодиров. Агар армияи Қодиров набошад, Путин 3 рӯз президентӣ карда наметавонад, 3 рӯз президентӣ карда наметавонад, мардум мехезад. Не ки наму тарси армияи Қодиров, наму қатлу куштору, наму чизое ки ҳаст аз ҳаму Қодиров, бигем, аз ҳаму тарсида мардум бигем ки задний ход зада шиштагӣ аст, яъне ки дигар чӣ намекунад, дигар бигем ки ҳамун намехезанд зидди Қодиров, зидди Путин намехезанд. Путин благодаря армияи Қодиров, бигем ки, президент шида истодагӣ аст. Набоша, ира худи армия, дигар дигар ҳамун командонҳои рус, бигем ки, дари подчиняться намекунанд. Аз тарси армияи Қодирова, бигем, командонҳои русу дигар дигарҳо дар, бигем ки, Путинда суханашда подчиняться мекунанд. Агар ки ман ҳамиҷа камтар бестум, ба иҷозати шумо, агар ки армияи Қодиров намешид, армияи Россия Путина подчиняться намекард. Хотире ки тарси армияи Қодиров қатъи армияи Россия Путинда подчиняться мекунад. Халос, инами 22 сол Путина қапида истодагӣ армияи Қодиров аст. Ин реально чиз аст, ин ягон ҷои пинҳонӣ надорад ин чиз. Барои ҳамо, бигем ки, чечено гуфта наметавона ё ки дигар касо гуфта наметавонад. Бояд дар ҷанг одам дар кор аст. Чӣ хел бояд ҷангда одаморо бара, мисол гирем, чӣ хел бояд бара? Як предлог дар кор аст ку. Аз кӯча наметавона тоҷика облава кина, биёра, бига ту ҷанг мерай. Наметавона ин кора када. Мефаҳме намера? Хуб, ин ҳами масъала аст, ин ҳами баҳона аст, чанд каса қурбонӣ мекунад. Бачам бира дар ҳамон пеши падари Албағдодӣ бира, шумо фарзандои Албағдодие. Хулас, инами чизое ки ҳаст, он чизое ки шумо диден ва он чизое ки ман мушоҳида карда истодам ва манам максимал ҳамун скрин карда гирифта истодам, оли барои шумо дар Фейсбук ман мемонам ва дар иҷа мемонам. Ӯ ҳолата ҳамун либосҳое ки дар тан доштан, ҳамун диверсанову ва ино задержаниҳо, яъне аз ҳамун наворҳо максимал кадомитон метонен. ҳамун диверсаное ки парон-парон карда истодан, уҷа ҳаст ҳамун либосҳошун. Ҳамун кӯшиш кунен, ҳамура скрин карда, наздик карда, тоза карда, программа дошта бошен, программаи тоза мекардагӣ ҳаст, ҳамун хирара тоза мекуна. Кадом ҷавонои бародарое ки бигем программист ҳастен, ҳамнура скрин карда, суратша гирифта, тоза кунен, наздик карда, тоза кунен. Ана бигем ки ва суратҳои инора барбабар бимонен, ку куҷо ҳамиё қатъи ҳамун диверсантҳо бигем ки мувофиқ меояд. И бовар кам ранг намудша бибин, ира дар дасташ автомат усубеста пашакшак бите, паша кишта наметона, паша кишта наметона. Ман реально мегум, ира я пашакшак бите, пашара туғри зада наметона, паша мегреза мерава. И куҷо медроя одам мекишаи? И дурӯғ аст, 100% туҳмат аст. Ва таклифи ман барои мардуми тоҷик, ҷавоно чи аст? Ҷавоно, тарк кунен Россияра. Яъне ки имрӯз дигар вазъият болои шумо тумтарин, талхтарин, туруштарин, шуртарин вазъияти Россия болои сари тоҷик мешавад. Агар гапи мана гӯш кунен ва тақсим кунен, ин навора максимал тақсим кунен ва биброен ай Россия, ҳами бикашен мурдатона. Ман нагем фалон ҷо пулум мондааст, ина иҷа қарзм мондааст, ман иҷа қарз дорам. Ҳама ичидая тараф монед. Ӯ кадоми даҳсим бистум қарз дорен, кадоми даҳсим бистум пултона гирифтагӣ нестен, ба умеди ӯ чиз намонен, максимал хитона бикашен, биброрен аюҷа. Набоша, қурбонӣ шиден ҳаматон. Мо пеш ҳами сарсадоҳоро мекардем ва записҳои зеломонам ҳаст дар ҳами ютубҳову дар дигар ҷо, фейсбукҳову записҳои зело ҳаст. Мегуфтем: бародаро, и доимӣ нест инаи ҳолат, биброен, ватани худмона бисозем, биброен, о бародар, бибро, бибро ай Россия, бибро. Не ки то охирон дараҷа ина имрӯз то ҷое омад ки дигар гӯшотона мебарад, дортон мекаша, киштатон, ҳар коре дар сартон овард, хотири як шикам, як шикампараст шида, барои шикам дар ҳамуҷа бигем ки худмона қурбонӣ карда истодем ва имрӯзам дорем қурбонӣ мекунем. Ва ҳамватанам, бародарам, акам, додарам, бикаш хитаи Россия, бикаш, ба умеди Россия наша, бибро хитаи Россия, биброр. А меган ку ами Умар Хайём як чизи хуб навиштагӣ аст, мега: лучше умери от голода, чем есть что тебе попало. Мега ку аму чишо аст ку амун, яъне ки бимрай гишнагира, чем аз уне ки ҳарчира ёфтӣ хӯрдан гирифтӣ. Яъне мо ҳами бимрем ай гишнагира, чем аз уне ки бадном шида мембирем. Рафт тоҷико зидди украинсо ҷанг бурдан ё дар ҷанг маҷбур кардан, уҷа бурдан шуморо қурбонӣ кардан. Бибро ай гишнагӣ, бимбир, аюда ку обрута ҳимоя мекунӣ, ҳамватанам, номуста ҳимоя карда бимбир. Ҳамин мурдам ду намуд мешава: мурдаи беқадр, мурдаи бақадр. Медонӣ намера? Яъне инсон ба қадр мембира, инсон беқадр мембира. Ва ҳамун кӯшиш кунед ки шумо ба қадраш бошед, ҳамун мурдатонам қадр дошта бошад, на ин ки як мурдаи сагворӣ дар полияҳои байни Украинаву Россияву дар заминҳои Украина задагӣ, рудотон рехтагӣ, очотон дар уҷа мотам гирифтагӣ, додувои бачам, ма бачам пулкоркунӣ рафта буда, дигара дигара. Ҳози агар ҳамин соҳиб медошт, ҳамин чор тоҷик соҳиб медошт, дарҳол парвоз мекард, меомад военный, прокуратура, дигар инсонҳо меомад, делаи ӯро мегирифтанд, меоварданд, ира медроварданд, бехатариша таъмин мекарданд ва ира мешиштанд, интервюро ҳақиқата мегирифтанд ки шумо паронден ё напаронден, шумо паронден ё напаронден, гуфтаги савол да. Ва ино ҷавоб медоданд ки не, мо парондагӣ нестем. Мефаҳмед амира? Мегуфтанд: не, мо парондагӣ нестем, мо просто ҳам хеле гап задем. Шояд қатъи ино гап задана спецслужбаво организовать кардана, уҷа чун теракт задана, иҷо омадан дар калаи ё бор кардан, халос, иё ба кала гирифтистанд. Ҳоле ҳам дар ҳамин ҷа ман сухан аз ино нашнавидем, ки мо дуромадему парондем баъд. Яъне ки и калима дар задержание берун аз ҳамун интервюош наёмада истодааст, ки мо дуромадем, парондем кадомера. Ӯо мегӯянд, ки ҳама калимашона хуб гӯш кунед: «Нам приказали, что мы должны были заходить, стрелять». Яъне ки должны были, яъне нам сказали, нам по полмиллиона деньги наполовину дали, половину еще не дали, мы должны были, мега, заходить, стрелять. Уна гуфта истодааст: «Нам дали, мы заходили, стреляли». Не, «мы должны были». Суханора хуб гӯш кунед, якта якта, чинда чинда калимаоша эътибор бутен, маъно, мазмуни ӯ калимаҳои ӯ ҷавонора эътибор бутен, ки ӯ ҷавоно чӣ гуфтеста. Мы, нам сказали, что мы стреляем, кого попало стреляем. Уна гуфтестанд, ки мы стреляли, они нам приказали или дали деньги, мы заходили, стреляли, кого попало. Яъне ки ӯо калимаи парондему киштем гуфтагиро истифода набурда истоданд. Ино кӯшиш карда истодан, аз даҳани ино зурӣ карда ҳамун калимаро бигиранд, аммо то ҳолам боша, ҳамин калима аз даҳаншон буромадагӣ нест. Мефаҳмӣ, намера? Яъне иҷа факт, асноди аст, ки тоҷикҳо қурбонӣ шиданд. Мефаҳмӣ, намера? Тоҷик просто қурбонӣ шид. Агар нами 1 миллион тарафша чарх занем, биёем, нигоҳ кунем, анализ кунем, бор кунем, ҳисоб кунем, китоб кунем, дуруна бигирем, вазъиятҳоро бигирем, суратҳоро бигирем, суратҳоро программистҳо ба худо тоза кунен, бикашен, тозаш кунен, бирорен дар берун ва монен ва инаи суратҳоро бигирен, монен барбабар, то куҷо и мардак я брежаи Адидаси 15 сомона дора дар кунаш, як Адидаси 15 сомона дар куншай, як қапидиян, як Адидаси 15 сомона дар кунш дора. И туғрӣ намегира и инсон, ки уҷа диверсанто, баъд қади қоматҳои ёи ноҷинсак ноҷинсак уҷа даромадагиё, бузбала бузбала бигем, ҳами ай дура мебини, ай ҳаму дур дуруни одамода о баланд баланд метованд, хеле пастак нестанд. Ӯ урус ай тоҷик да, любой урус ай тоҷик да бузбалай, яъне ки ай ҳамиёда, ай ҳамиёда любой урус бузбалай, дай сирфи шаш ай айнамиёда бузбалай. Инамиё ки қапидан ку, яна ка бибинем, военный урусо меқапанд, дар пеш не қиркай, дар аз миёниш меяниё, аммо дар дохиле ки парон парон шидестай, нигоҳ кунед, ҳамун навороро нигоҳ кунед, қади ҳамун парондестагиё ай русо баландай, во бузбаланд, яъне ки қадбаланд қадбаланд бачаҳоанд. Яъне аз ин маълум мешавад, просто спецслужба хичонай иҷа ё причём нестанд, ё задагиам нестанд. Шояд раҳ довардан, ёро сопровождать кардан, омадан, ринода алиш кардан, додан ёда мошина, гуфтан: «Мешинен шумо, ака дальше мерен то Украинара, уҷа одамо ҳастанд, границара ҳуй мекунад, шумо медроен, мерен Украина». Не ки байни Москва ва байни ҳамон ҷое ки ҳаморо боздошт кардан, бизанен якбор, чанд километр аст? Чӣ хеле ино як ринои шалақа қатӣ ҳамин қадар километр спокойно омадан, чанд соат омадан ва ягон ҷо пост набуд, ягон ҷоиро боздошт накардан, спокойно задан, гуфт яму гапо. Яъне ки и аслан туғрӣ намегирад, аслан туғрӣ намегирад. Танҳо и оператсияро мехостанд сари Украина бор кунанд ё яке чиз дигар кунанд. Иҷа плано не план рафт, ино не до конца обученный буданд, ино не до конца фаҳмиданд, чӣ гап шида истодааст дар уҷа. Яъне то охири ҳам масъаларо нафаҳмиданд, аз нигоҳи ман то охири масъала нафаҳмиданд. Хоб, хулас бигем, инами бозӣ тоҷик қурбонӣ шид ва аз нигоҳи ман шояд дар иҷа тоҷика масъалаи нами аблаваша барои ҷанг равон кардан сахттар мекунад, бисёр меқапатон, маҷбур роитон мекунад. Ман фикр кунем, ки ҳамин сабаб шид, яъне ки барои ҳамиам номи тоҷика истифода бурдан ва ҳамин бозира дар ҳамиҷа нақша офариданд. Дигар аз ин ягон чиз дига ма намебинам. Барои депортатсияи тоҷик ман фикр накунам шуморо депортатсия кунам, барое ки шумо дар уҷа дар корен. Шумо дар уҷа дар корен. Айни ҳол ҷанг рафта истодааст, айни ҳол бой дода истоданд. Ҷанг ай тарафи Украина дигар тарафи Россия баргашт. Ҷойҳои гирифтагишона партофта гирехта истоданд. Як ЧВК Вагнерш буд, партоф гирехт. Ҳамя дусета ба ном Аҳмадсила буд, иёи не позитсияи Россия дан. Темболи вибрда иёра овардан иҷа дурунда ягон беспорядка шава, шумо беспашатна бикишен урусора гуфта иёра баргардондан аксарша дар вибр. Фронтда соб хунукзадагӣ мондагӣ аст дар уҷа. Дигар намедонанд, дигар ядер меброра, демонстрировать мекунам, ядер мезанам, и мезанам, ӯ мезанам, худ ба худаму гуфти ҳамун гапо кал чӣ дора, я тоқӣ мега ку дигар ҳам дар сараш мемона, мегира, мемона, мегира. Дигар инами чӣ дора, я ядер дорам, и сито метам, ма ядер мезанам, ӯ сито метам, ма ядер мезанам, ма ядер қати мезанам, ма ядер қати мезанам, угрожать кадиста, угрожать. Хулас инами бигем ки инами ахмақгарӣ. Аз бас ки дар фронт солдат намераса, реально гуфти ҳам гапо дефицит солдатай дар Россия. Конкретно дефицит солдатай. Аз бас ки мо мебинем 50-60 солора гирифта бурда истодан, 70 солора гирифта бурда истодан, мусфед пир кампира бурда истодан дар фронт. Ин маъноеро дорад ки яъне ки бисёр бигем ки армияш намерасад. Ва анами подлог қати шуморо метавонад ки ҳаматона ҷамъ кунанд. Маҷбур гуфти ҳамун гапо ки шумо Москваро теракт карден, теракт мекунед гуфта бигиран, бигем ки баран контракта имзо кунед. Зада зада бигем имзо мекунонатон. Агар ба кала нагирифтӣ, ҳами ҷузъи терроризм мезанатон, шуморо мебара зиндон мекунад. Ина мега выбирать ки ина делай ки ту дар терроризм хуш ҳастӣ, ина делай ки ту дар ҷанг мерай, шаҳрвандӣ мегирӣ, пул мегирӣ. Ина кадомиша мегирӣ, пули шаҳрвандӣ ва ҷанга, ё ки ина делай террористӣ тюрьма мерай. Ту конечно мегӯӣ хай биё ки дига чӣ кор мекунем? Имзо мекунӣ. Барое ки ту соҳиб надорӣ аз қафот, соҳибат бия гап зана, соҳибит куна. Ту медонӣ ки бесоҳибтарин инсон дар рӯи дунё ҳамватани ман ту ҳастем. Яъне ҳар кор куна дар ҳаққи ман ту метавона ки анҷом бида. Азизи Эмомалӣ худаш дуздида бурда кишта истодааст. Азизи Эмомалӣ худаш теракт карда истодааст. Дар дохили Тоҷикистон теракт карда истодааст. Берун аз Тоҷикистон теракт карда истодааст. Ман рӯза суханам дама мегапа гуфтам ки ва ина имрӯз мебинем ки урус ҳам теракт кард тоҷика, тоҷик ҳам теракт кард тоҷика, Эмомалӣ ҳам теракт кард. Боқимондагӣ чихтош кадоме ки гап мезад ӯро террорист экстремист гуфт ранги моворӣ одамора. Дуздидан, миллионҳоро аз худ кардан. Яъне ки миллат айнан қатл карда рафта истодан. Миллат бояд бедор шава ва худаш худша бояд соҳибӣ кунад. Миллат бояд ватанша ва худша худаш бояд соҳибӣ кунад. Ва агар на, умин Аллоҳу акбар. Кадоме фора тура мебара, истифода мебара. Ҳамон мо дар давраи пеш мегӯянд ку ғуломдорӣ буд, ғулома мегирифтанд, баъд мехостанд ӯро мефурӯхтанд, баъд мехостанд ӯро таҷовуз мекарданд, ӯро мехостанд кор мефармонданд, ӯро мехостанд аренда да медоданд ба дигар бойҳо, ӯ ғуломо кор кунанд. Имрӯз агар таърихи ҳамон ғуломдориро агар нигоҳ кунӣ, дар кулли ҷаҳон единственный ғулом мо ҳастем. Эмомалӣ Раҳмон ғуломдори мо ҳаст. Фора дар Путин аренда да мета, фора кор мефармона, Москвара кӯчаоша тоза медрона, Тоҷикистона кӯчаоша очоҳомон тоза мекуна ручной. Тоҷикистона кӯчаошона Тоҷикистона кӯчаоша очоҳомон тоза мекуна, Москвара кӯчаоша ёшомону бачаву модаромон тоза мекуна, апаву хоҳаромон тоза мекуна. Инами аз ин пасттарин ғулом дар куҷо мебинед шумо? Яъне ин ғуломдорӣ нест, ин чӣ аст? Чӣ ҳаст ин ғуломдорӣ нест? Тамоми ободии Москва кӯчаш тоза кардан Руфтан, чиндан, барфша тоза кардан, стройка кардан, дар ғуломӣ мора мефурӯшад. Мо мерем дар уҷа, бо пул метиҳем, ғуломӣ мекунем, бо боқимонда пулмона Тоҷикистон метиҳем, иш мекаша, мегира. Яъне ки дигар аз ин ғуломӣ чӣ аст? Ва пир мешай, ай даст по мемонӣ, мерай дар Тоҷикистон 800 сомонда то мурданта кӯчаҳои Тоҷикистона бояд ҷоруб қатӣ химчора бигирӣ, ҷоруб банди, кӯчаҳои Тоҷикистона буруй, барф бубора, барфоша буру, сел биёяд, ҷубороша тоза ки, лоёша тоза ки, модаро, пири кампиро дар кӯчаҳо. Яъне ки реально ғуломем мо, реально. Кадомит бигем, ки мо ғулом нестем, ва исбот кунем ғулом набудагитона. Эмомалӣ унамо ғуломдори мо аст ва ғулом бояд хича аз ғуломӣ халос кунад. Бояд конце концов бояд мо бедор шавем. Ҷанг дафора Путин мегира, мерава, мега мебара, меёра, мега хе бараш акам, ғуломо ҳечи намекунад, мебара, ҷангда мекиша. Бо дар Тоҷикистон Эмомалӣ тра террорист мезанад, дар ҷангҳои хориҷӣ иштирок кардӣ. Айҷа бирои Тоҷикистон, бирай, тра тирмат мекунанд. Тирма кардан, ото очат хонаша мефурӯша, молу говша мефурӯша, тра ай тирма ай Эмомалӣ бо мехара, обратно тра харидорӣ мекуна аст, харидорӣ мекуна. Бо ҳеҷ кор карда наметавонӣ, маҷбур меша, ҳеҷ чиз наметавонӣ, бо маҷбурӣ бихези, бо ғуломӣ роид кунан ягон ҷо, бо меои даши ғуломӣ мекунӣ, бо пул перевод мекунӣ, я 10 сумш очат дабрава, 10 сумш кисаи Эмомалида, бо ҳаму 10 сумда очат картошка, пиёза Эмомалӣ мехара. Халос, ҳамватанам, қоқоқоқ ғуломӣ, туф накардагӣ ғуломӣ, қоқ ғуломӣ. Ира қоил ша, ки мо имрӯз бесоҳибтарин ғуломе ҳастем, ки яъне ки як соҳиб дорем ба номуш Эмомалӣ, не ки дар ҳар ҷо фора моро истифода мебаранд, моро мекушанд. Кайфа Сомон кадестай, кайфа Исмоил кадестай, кайфа Рустам кадестай, кайфа набираи Эмомалӣ кадестай. Инами оддих када дар дохили Тоҷикистон кортеж, музика, вертолёт, самолёт, гостиница, дача, духтарои ёш дар ихтиёрошон, Дубай, вилла, ҳама инами чиз дар ихтиёрошон аст. Кайф када гаштестанд. Эмомалӣ лоф мезана: мо модароро бояд эҳтиром кунем. Модар нимаш дар уҷа ғулом, нимаш дар Тоҷикистон ғулом. Уна кӯча руфтестанд, кӯча тоза кардестанд. Кадом модар пенсия мегира? Ози мара бугӯ, кадом модар пенсияе мегира, ки дару пенсия аз ин мо ба ин мо зиндагӣ кунад? И кадом ҳурмати ту дар модар аст? Кадом ҳурматат аст? Мо бисёр шошати одилона гирифтаги болои занода. Кани одилонат? Кӯчаҳои Душанбера мара зан мерува, мард меруваам кӯчаора. И чи шошати одилона аст? Бин, муқоиса кунед, хитон буброе, ҳисоб кунед хитон. Э бача, мардаки ақл дорӣ. Инсон аз ҳайвон фарқиш ақл аст, инсон аз ҳайвон фарқиш ақл аст. Агар ки ӯ ақле, ки барои ту гандаву бад, хубу нек, сиёву сафеда агар ҷудо карда натонӣ, пас ту аз ҳайвон ҳичи фарқият надорӣ, ҳеҷ фарқият надорӣ ту аз ҳайвон. Уна Кулоб аэропорт, аэропорт самоохраняемый зона, яъне ки полный гирдиш охрана, дуруни уда танҳо коргари давлат ва аэропорт дохил мешавад, ӯе ки пропуск дора, удостоверение дора. Дар дохили аэропорт ҳукумат, коргари ҳукумат муҳоҷира сумкоша медиздад. Ин то ин дараҷа ҳукумат сохтагием мо, ина ҳукумати сохтагимо. Дар дохили аэропорт, уҷа мо бозор нест, ки бигем, ки хе кадоми диздидааст. Дар дохили аэропорт сумкора медронанд, медизданд, ба кала намегиранд, мега мо намедонем, ӯро ҳамуҷа кардагиянд, ҳамуҷа кардагиянд. Ту фуровардан да ҳақ надоштӣ. Дарҳол ӯра камера кардан, сурат гирифтан, протокол кардан ва бигем, ки нота дар Россия медодӣ, ки эй, сумкҳо ҳуянд, шумо дрондагиен муҳоҷирора сумкаша, шумо куҷо ӯра фуроварда мегӯед, ки уҷа аст? Ки доказать мекуна ӯра да уҷа будагиша? Дорен ягон факт, аснод? Не, дизд шумо дуздидагиен. Ҳукумат, ҳукумати Тоҷикистон, коргари давлат, коргари аэропорт сумкаи муҳоҷира медизда, сумкаи ғариба медизда. Мефаҳмед, дуруни сумкаш будагӣ, ба умеди ба акаша, ба додарша, ба очаша як чиз оварда истодааст. 1000 километр ғарибӣ, муҳоҷирӣ, бечора азоб, инами қадар инами азобора гузашта омада, ду танга овардагӣ я чи овардагиша дар Кӯлоб кормандои давлат дуздида истоданд. Ина имрӯз шумо то куҷо дар таи ғорат мондагиед? Дар аэропорт сумкатона медизда, дар уҷа итона медизда, дар уҷа мебара ҷангтон медузда, иҷа мебара мекушатон. Шумо бояд дарк кунед, шумо бояд бедор шед. Ба умеди ӯ суханои ширини Эмомалӣ нашед, ӯ дурӯғай ҳамаш. 32 сол шиде, на свет дорӣ, на газ дорӣ, на ов дорӣ. Дунёро и қарак борон бориданда ними Хатлона шушт рафт. Як ҷубор як метр тоза кардагӣ нест, аммо ов бирава усы. Иси таи сел монда мурдести, иси таи угари кӯмирда мурдести, иси урус киштестаед, иси ҷанг бурда киштестаедтон, иси молотона дар дохилои Тоҷикистон ғорат карда истоданд, иси ҳаққи гап задан надорӣ. Ҳамача ту бояд кай ту бедор мешавӣ, кай тура ақли даҷош меяд, кай ҳамватанам, кай? Боқӣ саломат бош ҳамватанам. Рамазон муборак. Рӯза гуфти ҳаму гапо. Инамоам пештарак даҳанак шудем, як камтара фарай гап задан кардем. Бидаги қувватаку гап задам қатитон. Ай баба, дига қувваи гапзанӣ нест. Дига омам халос шида. Магарам бирам ягон об пов бихарам, баъд хона бирам. Худоёру мададгор. Поделить, подписка, духут бираса подписка. Агар ғуломиро ба кала бигирӣ, бира Шабнам гӯш ки, Ҳоҷи Мирзо гӯш ки, ӯо шуморо ба суханои ширин ғуломтон мекунад. Ма ба суханои каҷелав, ба суханои талх, ба суханое ки чашми туда мераса, гӯши туда сахт мераса, ма тура бедор мекунам, ки ҳамватанам, ту афсонаҳоро бовар накун. Инора консерт, рақс, бозиву ӯ суханои афсонавии Эмомалӣ Раҳмон, Тоҷикистон ҷавоно ояндаи миллатанд, ба худо ягон тат ояндаи миллат нестем. Ягон тат. Ҳама статуси ғуломида қарорӣ дорем дар таи дасти насли Эмомалӣ Раҳмон. Ҳамат. Худо ёрат ҳамватанам. Метавонӣ подписка кар, метавонӣ поделить кар ва фикри солимта зери ҳамин навор бинавис.